Салом бонувони зебо, салом апо, хоҳаро. Ана имрӯз мо бо шумо як туник медӯзем аз материали манам хеле драп клеточный, драпои ғафс не хай материалш ғафсакай. Барш якним, ман 1,5 метри дига харидам. Рости гап манам хе стойка варадни қати духтем. ҳози духтанша якҷоя бо шумо ҳами сар мекунем. Оддияк хушрӯвак чаки шумо аввал жадед дар танам беҳад хушрӯ места ҳам ғавсакакай удобния туника или рубашка чхеле ки шумода маъқулай. Манам хе 1,5 метра чени остинша бировардам 62 сантиметр дигароша ҳамаша гирифтам қадда барашки кушодки ҳастай памки буд мана а як тарафаш остин а як тарафаш пешу пушт ду қада манам хел анакнун ҳарча аввал ранги як пуштак мебарем гардана мебарем аввал 7 сантиметр мондум гардана пора кардам китфоша гирифтам 12 сантиметр анаҷара 20 сантиметр гирифтам ҷои проймаи остина абхват грудим 56 гирифтам дар ин янами чоркунҷака манам хе полукруг мекашем кисара рости гап киса дора астай каш 25 сантиметр монда манам камакакам ҷа зиёдтӣ мекунам агар бо бисёртар зиёдтӣ мекард зур мешуд инҷа айман бисёр зиёдтӣ ки накард барои ҳамиқа камтара қати ҳозир дар давомаш пайваст мекунем манам хел дар давомаш ай боқимондашон хел пайваст карда давоми кисаро мекашем пайванди ай дарун мебиёд наметова ман хел мебарем кашидагимон қати ин тарафша ранги киса чихел ки кисара кашидем манам хел киса қати мебарем давомаш ана ин пайванди кадаги қати баъд оли ира мечаспонем аз поёна манам хел мебарем поён секунҷа ман инҷаш кулуллача тарзи духтани киса часпондан осона як лихт мебиёяд анам 4 та ҳами тарафи биромадагида анам 4 та боқимонда бурдагира мечаспонем анакнун даҳани куртаи ма 14 метавонед майдатар гирифтан ва зависид аз шумо полукруг кашида мебарем манаи планкаш мешавад ҷое ки барои часпондани вай кнопка онҳоро ман 15 сантиметр гирифтам бо метавонед дароз метавонед калта чихеле ки хоҳиши шумо мана бинед барои киса бурдагӣ чихели шидан зиёдтиёш қати байнро ёфта хат мекашем ва 1,5 сантиметр ин тараф қариб 2 сантиметр ин тараф 2 сантиметр ин тараф кашида планкаҳоро медӯзем манам хел вақте ки духта буд кардем онро дар ҳамон болои хатои кашидагитон мечаспонед мана як чизро дар назар гире ки аз саршавӣ даҳани курта сар накардем ай боло 1 сантиметр ҳатман ҷо монда 1 сантиметри туғри баъд ҳар тарафша рост карда якчен хат мекашем то ҳамҷа закрепка мемонен ин тарафшам хел байни ҳами байни ки ай хат кашидаги қариб 3 сантиметр бояд боша ай ин тараф якним ай ин тараф якним 3 сантиметр мешавад барое ки планка тог мехӯрад халал нарасонад ана аз тарафи пушт то ними роста мебарем баъд 1-2 сантиметр боло монда ана хе секунҷа ай ин кунҷак ба ин кунҷак секунҷа камакак бояд секунҷа монад секунҷаги аз тарафи қафо медӯзем дар болои ҳавай планкаҳо медӯзем ана хе часпид анакнун гирдо ба гирд вақте ки аверлок заде обработка кардед манам хе гирдо ба гирд медӯзем утюг мекунем мана аҳамияти 1 сантиметр боло зиёдтӣ мондагиам анам хе даҳани курта вай барои часпондани варадник ана дар тарафи кисоҳо шанаку боқимонда аз таткоша мечаспонем барои кисара калон кардан дар кор болои ҳам мемонем гирдо ба гирд медӯзем ина дига ягон ҷоша дига қайчиам намекунем рости гап ҳамаш тайёра манам хе духтар мегирад тарзи духта нигоҳ кунем ман то пеш кисае омадем баъд гирдо ба гирди киса медӯзем бо то инҷая ки омадем бо дарши поён мерем анау
байни инҷа монда ку нодухта онҷо аз тарафи дарун ҷои даромадани даст мешавад. Таи каши ман 25 сантиметр. Пешашро каме кофтам, барое ки ин китфи мо спушни рукава, китфош поён хамидагӣ. Барои ин қа пешашро кофтем. Остинро аҳамият тия, чихел болош ростак. Ранги остинои дар куртаи тоҷикӣ мебурдем, ӯ хеле нестааст, синни поён нарафтааст. Баъд манам михел якдигараш бояд нигоҳ кунад, якдигариш даю пешоша чихел ки пешака бурда будем мебурем. Гардана чен мекунем. Гардани мо 22 сантиметр. Ай секунҷагӣ пора мекунем барои кашиштия. 23 сантиметр, 22 ки буд, 23 сантиметр, ҳаққи 1 сантиметр ҳаққи духташ. Манам қағалсиш 4 сантиметр гирифта пора мекунем. Шумо метавонед дар дониш флизелин монем. Ман ростига флизелин намондум дар варадин, гуфтам хеле мулоим иста. Ман акнун қози лабошам медузам. Хоҳен чоркунҷа, хоҳен гирдшакл медузену пуштака мобайнша меёвен, баъд аз мобайн сар карда ин тараф он тараф медузем. Манам 1 сантиметри мондагӣ манам хел мешавад медузе. Баъд 2 қатор строчка додед, бо оверлок задед. Баъд ҳамун дарзи даруна тарафи материал карда онро гирдобагирд медузе ки мустаҳкам часпа. Мана бонувони зебо ба шумо агар маъқул шуда бошад дар комментариҳо ба ман